Ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар бораи кушодашавии ҷаласаи якҷояи панҷуми маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум. ҷаласаи якҷояи панҷуми маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум 26 январи соли 2021 соати 9 дар толори маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷаласаи навбатии шӯрои маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум ва иҷлосияи панҷуми маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор гардид. аъзои шӯрои маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷмӯъ 24 масъала аз ҷумла 2 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон, 18 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин лоиҳаҳои қарори маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба иваз намудани номи ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон ба ноҳияи шаҳри Туз дар бораи аз вазифаи судияи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Самадзода ва оид ба ҳисоботи прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020-ро мавриди баррасӣ қарор доданд. аз рӯи натиҷаи баррасӣ масъалаҳои рӯзномаи ҷаласаи шӯро қарорҳои дахлдор қабул гардиданд. имрӯз ҳамчунин таҳти раёсати раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иҷлосияи панҷуми маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор гардид. дар оғози иҷлосия аъзои маҷлиси миллӣ қарорҳои дахлдорро оид ба тасдиқи тартиби кор, интихоби котибот ва рӯзномаи иҷлосия иртибот аз 23 масъала қабул намуданд. зимни муҳокимаи масъалаҳои рӯзномаи иҷлосияи панҷуми маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раисони кумитаҳои маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таъмини асосҳои конститутсионӣ ҳуқуқу озодиҳои инсон шаҳрванд ва қонуният Раҳмон Дилшод оид ба масъалаҳои аграрӣ, шуғли аҳолӣ ва экология, Ҳакимзода Қурбон оид ба масъалаҳои иҷтимоӣ, ҳифзи сиҳати, илм, маориф, фарҳанг ва сиёсати ҷавонону занон, Гулзода Маҳмадшоҳ оид ба иқтисодиёту коммуникатсия, Ҷумъазода Шарифҷон ва оид ба ҳамоҳангсозии фаъолияти маҷлиси миллӣ бо маҷлиси намояндагон, ҳокимияти иҷроия, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, воситаҳои ахбори омма ва робитаҳои байнипарламентӣ Раҳими Фарҳод маъруза карда хулосаҳои кумитаҳои соҳавиро нисбат ба қонунҳои баррасишаванда иброз доштанд. аз ҷумла аз ҷониби аъзои маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қонунҳои мукаммали ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, дар бораи таъмини амнияти биологӣ ва муҳофизати биологӣ ва дар бораи тайёр намудани мутахассисон бо назардошти талаботи бозори меҳнат мавриди муҳокима қарор гирифта ҷонибдорӣ гардиданд. мавриди зикр аст ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ муносибатҳои вобаста ба уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди танзими ҳуқуқӣ қарор дода ба таври муфассал тартиби даъват ба хизмати ҳарбии ҳатмии муҳлатнок ва ба хизмати ҳарбӣ дар асоси ихтиёрӣ дохил шудани шаҳрвандонро муайян намудааст. дар баробари ин қонун хусусиятҳои хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои давлатӣ сафарбариро пешбинӣ намудааст. хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ бо гузаштани ҷамомади якмоҳа ва супоридани маблағ ба суратҳисоби махсус ташкил ва гузаронида мешавад. зимнан андозаи маблағ, тартиби супоридани он ва гузаштани хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбариро ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар менамояд. дар иртибот ба қонуни мазкур ба як қатор қонунҳои танзимкунандаи фаъолияти бархе аз мақомоти ҳифзи ҳуқуқ илова ворид карда шуд ки
طبق آن من بعد نسبت نامزدها به وظیفه سودیه و کارآموز سودیه برای کار در مقامات پروکراتوره، агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷро ва мақомоти гумрук талаботи иловагӣ адои хизмати ҳарбии ҳатмӣ муҳлатнок муқаррар карда мешавад. инчунин тибқи рӯзномаи иҷлосияи панҷум аъзои маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пас аз муҳокимарониҳо қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани иловаҳо ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи судҳои ҷумҳурии тоҷикистон, қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақомоти прокуратураи ҷумҳурии тоҷикистон ва як қатор қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистонро оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба санадҳои қонунгузории амалкунандаи кишвар ҷонибдорӣ намуданд. дар ҷараёни иҷлосияи панҷуми маҷлиси миллӣ бо пешниҳоди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон лоиҳаи қарори маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба иваз намудани номи ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатнон ба ноҳияи шаҳри Туз баррасӣ гардида он аз ҷониби аъзои маҷлиси миллӣ якдилона қабул карда шуд. طبق پیشنهاد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با قرار مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان صمدزاده تورخان دولت با سبب رسیدن به سن نهایی در وظیفه سودیه بودن از وظیفه سودیه سود عالی جمهوری تاجیکستان بازخوان کرده شد. همچنین در اجلاسیه پنجم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان حسابات پروکورور گنرالی جمهوری تاجیکستان درباره نظارت رعایت دقیق و اجرای یک خیلی قانونها در حدود جمهوری تاجیکستان در سال 2020 شنیده شد. رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی با نظرداشت کارهای انجام داده مقامات پروکراتوره و تحلیل معلومات آماری وضع جنایت و جنایتکاری در سال سپری شده از پروکورور گنرالی طلب نمودند که نظارت پروکوروری را در سمت پیشگیری نمودن شامل شوی شهروندان کشور به حزب و حرکت‌های اکسترمیستی و تروریستی تأمین امنیت اطلاعاتی کشور پرزور کرده جهت کاهش دادن صادرشوی جنایت‌های اوباشی بخصوص اوباشی گروهی از جانب نورسان و نابالغان با استفاده از سلاح سرد جنایت‌های کورپسیونی برطرف نمودن حالت‌های ساختکاری و اضافه نویسی حسابات‌های آماری در ساحه کشاورزی چاره‌های علاوگی قطعی عملی نمایند. دستور داده شد که پروکراتورای گنرالی جمهوری تاجیکستان فعالیت را در سمت نظارت رعایت دقیق اجرای بیچون و یکخیله قانون‌ها آشکار و برطرف نمودن مخالفت سندهای معیاری و حقوقی آگاهانه پیشگیری و آشکار نمودن جنایت‌های مربوط به سودای آدمان معاملات غیرقانونی واسطه‌های نشدار از بین بردن شکنجه مناسبت‌های بیرحمانه و دیگر کردارهای تحقیر کننده شأن و شرف انسان در رفت تحقیق و تفتیش پیشکی تشویقگاه‌های نگهداری موقتی و تفتیشاتی و مؤسسه‌های اجرای جزای جنایتی تأمین رعایت قانونگذاری در ساحه‌های اقتصادیات بخصوص حمایت حقوق استعمال کنندگان و دستگیری دولتی صاحبکاری روند مهاجرت و حفظ صحتی مردم پیشگیری جنایت و دیگر حقوق ویرانکنی‌ها در بین نابالغان بررسی پوره و همه‌جانبه مراجعت‌های شخصان واقعی و حقوقی تقویت بخشند. همچنین تأکید کرده شد که بابت بلندبرداشتن ثمرناکی اشتراک پروکوروران در بررسی سودی پرونده‌های گراجدانی، عائلوی، مأموری، اقتصادی و جنایتی تطبیق چاره‌های دخلدار نسبت سندهای سودی خلاف قانون و نظارت اجرای سندهای سودی اینچنین جهت پیشگیری صادرشوی جنایت و مناسبت‌های غیر آیین‌ناموی در قوه‌های مسلح، دیگر قشون‌ها و واحدهای حربی که باعث رسانیدن ضررهای جسمانی و فوت سربازان می‌گردند تدبیرهای مؤثر اندیشیده شود.
дар фарҷоми кори иҷлосияи панҷум раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо дар назардошти ҳадаф ва афзалиятҳои фаъолияти палатаи болоии мақомоти олии қонунгузории кишвар дар назди аъзои маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати дар соли 2021 тақвият додани раванди амалисозии дастуру супоришҳои маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ки дар санадҳои меъёрии ҳуқуқии он дарҷ гардидаанд вазифагузорӣ намуданд. аз ҷумла аз аъзои маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъват ба амал оварда шуд ки дар баробари пешбурди корҳои фаҳмондадиҳӣ тарғибу ташвиқи сиёсати давлатӣ шарҳу тавзеҳ ва амалигардонии қонунҳои қабулшуда ҷиҳати амалисозии ташаббусҳои созанда ва нақшаҳои ватандӯстонаи хеш дар роҳи ободу зебо гардонидани кишвар ба истиқболи арзандаи сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон азму талоши бештар равона намоянд. бо ҳамин иҷлосияи панҷуми маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум ба кори худ анҷом бахшид. табибони беморхонаи марказии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ба зиёда аз 160 000 нафар аҳолӣ хизмати тиббӣ мерасонанд. дар доираи тадбирҳои бунёдкории шуъбаҳои шифохона таъмиру таҷдид гардида барои беҳтар кардани сифати хизматрасонии тиббӣ бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири тандурустӣ таъмин карда шуданд. гузориши Абдуразиқи Азиз ва Зубайдуллои Қодир. дар бештар аз 10 соли охир бори аввал аст ки беморхонаи марказии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ таъмиру тармим гардида бо таҷҳизоти муосири тандурустӣ таъмин мешавад. ба истиқболи 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон маъмурияти беморхонаи марказии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ иқдом гирифтанд ки шуъбаҳои шифохонаро таъмир карда сифати хизматрасонии тиббиро ба аҳолӣ боз ҳам беҳтару хубтар ба роҳ монанд. дар зарфи якчанд моҳи охир шуъбаҳои ҷарроҳӣ, эҳёгарӣ, таваллудхона ва амрози даруна таъмир карда шуда акнун шуъбаи бемориҳои сироятиро мутобиқ ба ҷавобгоҳи талаботи хизматрасонии тиббӣ мекунанд. айни замон корҳои созандагӣ дар шуъбаи сироятии беморхонаи марказии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҷараён дошта дар назар аст ки ҳафтаҳои наздик шуъбаи мазкур таҷдид ва бо васоили зарурии тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида мешавад. 13 соли охир шуъбаи сироятии беморхонаи марказии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ба таъмири асосӣ ниёз дошт. айни ҳол таъмир давом дорад. муддати 1 моҳ зиёд шуд ки таъмири мо давом дорад. бисёр утоқо аз таъмир биромаданд. болопӯши бино таъмир карда шуд. дар ҳафтаҳои наздик умед аст ки шуъбаи сироятиро таъмир карда ба охир мерасонем. тасмимҳои ободонӣ мушкилоти чандинсолаи сокинони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомиро бартараф хоҳад кард, зеро барои ташхису муолиҷа ва истифода аз дастгоҳҳои зарурӣ лозим мешуд ки ба маркази вилояти Хатлон ё шаҳри Душанбе муроҷиат кунанд. дар баробари фароҳам овардани фазои муносиби табобату муолиҷа ҳамчунин табибон азм гирифтанд ки муҳити васеъи беморхонаро сабзу хуррам намоянд. аз пойтахти ҷумҳурӣ ва шаҳри Ҳисор ниҳолҳои ҳамешабаҳор оварда тавассути як ҳашари ободонӣ дастаҷамъона баҳри ободии коргоҳи хеш камар бастанд. ба ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва омади наврӯзи аҷам мо кормандони беморхонаи марказии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ зиёда аз 500 ниҳоли дарахтони сояафкан ва гулҳои рангоранг шинондаем. дар баробари шинондани ниҳолҳои ҳамешасабз ҳамчунин гулҳои мавсимӣ аз қабили садбаргу лола шинонда шуд. беш аз 2000 биғ пиёзаки гули лола ки аз хориҷи кишвар ворид карда шудааст мавриди парвариш қарор хоҳад гирифт. чунин ободониҳо ба он муҷиб мешавад ки муҳити иншооти тандурустӣ дар ҳама фаслҳои сол сабзу муаттар ва тароватбахш бошад. Абдурозиқи Азиз, Зубайдуллои Қодир, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ахбор. дар ноҳияи Фарҳор ҷашни садаро бо дастовардҳои назарраси меҳнатӣ таҷлил намуданд. дар ин тадбир дар баробари риояи оинҳои ин ҷашни бостонӣ маҳсули меҳнати кишоварзон низ ба намоиш гузошта шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. сада яке аз ҷашнҳои қадимаи миллати тоҷик аст ки он рамзи рӯшноӣ ва олами розҳои инсонӣ буда аз гузаштаи пурғановати ниёгонамон сарчашма мегирад. ин ҷашни аҷдодӣ дар замони соҳибистиқлолӣ бо ибтикори асосдори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дубора эҳё гардида ҳамасулат дар ин давра яъне оғози корҳои омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ ва баробар ба 50 шабу 50 рӯз то истиқбол аз ҷашни наврӯз таҷлил карда мешавад. дар ноҳияи фархор сокинон ин ҷашни бостониро бо риояи оинҳо аз ҷумла афрӯхтани гулхан, ба намоиш гузоштани маҳсули меҳнати кишоварзону ҳунармандон, ташкили намоиш фурӯши ниҳол ва омода кардани таомҳои миллӣ истиқбол гирифтанд. тавре таъкид шуд кишоварзони ноҳия бо истифода аз боду ҳавои мусоид барои пурсамар истифода бурдани ҳар як қида замини корам кишти тирамоҳӣ зироатҳои кишоварзиро мувофиқи нақшаи дурнамо пурра ба анҷом расонида имрӯзҳо бошад корҳои омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ аз ҷумла шудгори заминҳои кишти пахта, тоза кардани забуру заҳкашҳо, таъмиру навсозии иншооти обрасонӣ, омода кардани техникави мошиналоти кишоварзӣ ва маъракаи ниҳолшинониву корҳои ободонӣ бо маром идома дорад. дар ноҳия шудгори заминҳои кишти пахта дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дошта аз 20 000 бех нақшаи ниҳолшинонӣ бошад, аллакай зиёда аз 10 000 он иҷро гардидааст. бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ то санаи 15 феврал бояд техникаи соҳавӣ барои омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ аз таъмир бароварда ва ба хати тайёр гузошта шавад. тоза кардани каналҳо, забуру заҳкашҳо ва таъмири иншооти обрасонӣ бошад бо вусъат ҷараён дошта имсол бояд то мавсими нави оборӣ тибқи нақша корҳо дар ин самт бо сифати баланд ба анҷом расонида шавад. барои сабзу хуррам гардонидани муҳити зист ва идомаи корҳои кабузоркунӣ дар ҷашни садда аз ҷониби хоҷагиҳои ниҳолпарварии ноҳия якчанд нави ниҳолҳои дарахтони мевадиҳандаю сояафкан ва ороишӣ бо нархҳои дастас пешкаши сокинон гардонида шуд. дар ин тадбир бо иқдоми раёсати кишоварзӣ навъҳои тухмии зироатҳои кишоварзӣ низ ба хоҷагидорон пешниҳод гардид. таҷлили ҷашни садда дар ноҳия бо ташкили чорабинии фарҳангӣ хотирмон анҷом ёфт. заргарӣ ҳам як намунаи ҳунари қадимаи халқи тоҷик ба ҳисоб рафта дар замони соҳибистиқлолӣ аз ҷониби давлат ба рушди он таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. дар доираи эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ чанд сол мешавад ки дар шаҳри Душанбе ҷиҳати ҷалби ҳунармандон ба заргарӣ ва афзун намудани маснуоти заргарӣ фестивал озмуни ҷумҳуриявии заргарӣ таҳти унвони ҳунаромӯз баргузор карда мешавад. гузориши Нуриддини Қурбон ва Аҳлиддини Карим. ҳунарҳои қадима маҳсули дастони муъҷизаофари ҳунармандон ва маснуоти заргарӣ ки ҷилӯдиҳанда ва зебоибахши занон аст акнун дар доираи фестивали заргарии ҳунаромӯз муаррифӣ карда мешавад. давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди ҳунари заргарӣ, дастгирии ҳунармандон ва ба ин восита эҳё ва муаррифӣ намудани ин ҳунари қадимаи миллати тоҷик таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда дар ин самт тамоми тадбирҳои муҳимро роҳандозӣ менамояд. дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе кам нестанд ҳунармандоне ки ба заргарӣ машғуланд. дар даври ноҳияви фестивал озмуни ҷумҳуриявии заргарӣ таҳти унвони ҳунаромӯз ва фестивал озмуни ҳунарҳои ороиши аз санг аз ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе намояндагони корхонаҳои заргарӣ ва сангҳои ороишӣ иштирок карда маҳсули эҷод ва офаридаи хешро муаррифӣ намуданд. дар ин маҷмӯаи зебо яъне зари тоҷик фестивали озмуни ноҳиявӣ заргарӣ таҳти унвони ҳунаромӯз бисёр дар сатҳи олӣ баргузор гардид. дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ 9 нафар довталаб иштирок намуданд ки 6 нафари онҳо ҷойҳои якуму дуюм сеюмро ишғол намуданду ба даври шаҳрӣ роҳхат гирифтанд. зимни ҷанбасти даври ноҳиявии фестивал озмуни ҷумҳуриявии заргарӣ таҳти унвони ҳунаромӯз ва фестивал озмуни ҳунарҳои ороиши аз санг таъкид карда шуд ки ҳунармандон бахусус заргарон имрӯз аз шароиту имкониятҳои фароҳамнамудаи давлат додани имтиёзу сабукиҳо баҳравар гардида ташкили чунин як фестивали махсус ба рушди соҳа дар оянда замина мегузорад. имрӯз бештари харидорон ба маҳсулоти заргарии ҳунармандони тоҷик таваҷҷӯҳ дошта ороишоти қадимаро бештар меписанданд. фестивали ҷумҳуриявии заргарӣ таҳти унвони ҳунаромӯз дар робита ба эълони солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шудааст. محصولات زرگری را تیار میکنیم. از سنگ‌های طبیعتی تاجیکستان خودمان در آزمون اشتراک کردیم، هنرهای خودمان را پیشنهاد کردیم. اکنون میخوام که همین آینده با کارهای خودمان را پیشنهاد کردیم به مردم تاجیکستان. غالبان دوری نوحیوی از ناحیه اسماعیل سومونی پایتخت معین گردیده 6 نفر به دور شهری آزمون راه یافته با افتخارنامه و تحفه‌ها قدردانی کرده شدند. تشکیل و برگزاری چنین چاره‌بینی‌ها در معرفی هنرهای مردمی همچون ارمغان ارزنده برای سیاحان و جلب بیشتری سیاحان خارجی به تاجیکستان نقش بزرگ دارد. идомаи ахбор. қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон оид ба оила ба зарурати таҳкими оила бунёди муносибатҳои оилавӣ дар заминаи муҳаббату эҳтироми якдигар ва имконияти ҳимояи суддии онҳо асос меёбад.
бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар ноҳияи шаҳристон дар якҷоягӣ бо суди ноҳия барои пешгирӣ аз ҷудошавии оилаҳо тадбирҳои зарурӣ меандешанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Мазбут Бобозода. طبق معلومات اموری سال 2020 در بخش ثبت اسناد حالت‌های شهروندی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان در ناحیه شهرستان ولایت سوق عقد نکاح نزدیک به 400 جفت جوانان بسته عائله جدید بنیاد گردیده است، اما بنابر نادیده و ناسنجیده برپا نمودن عائله با هم مطابق نآمدن خصلت‌ها بی‌فرزندی استفاده بی‌مورد از تلفن‌های موبیلی و عامل‌های دیگر باعث گردیدند که در 12 ماه عقد نکاح 56 عائله بیکار کرده شده است. از این حساب قطع شکوفایی من بعد 30 عائله با قرار سود و 26 عائله دیگر با رازگی طرفین از هم پاش خوردند که نسبت همین دوره سال گذشته خیلی کم است. پایداری و سالمی عائله پایداری و سالمی ملت است. متاسفانه در بخش سحش ناحیه شهرستان در سال 2020 56 عدد عریضه بیکارکنی قید نکاح به قید گرفته شده است که از آن 26 عدد عریضه از طرف شهروندان و 30 عدد عریضه بیکارکنی قید نکاح با حلنامه سودی ناحیه شهرستان به قید گرفته شده است. جهتی باز هم کاهش دادن پاچخوری بی‌مورد عائله‌ها، کارمندان اداره ثبت اسناد حالت شهروندی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان در ناحیه شهرستان در همبستگی با کارمندان اداره سودی ناحیه و بخش کاربازان و عائله نزد مقامات اجرایی حاکمیت دولتی در محل استقامت دهه‌های جماعت‌های دهات بنجیک شهرستان از نزدیک با ساکنان واخورده مضمون و ماهیت قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادران در تعلیم و تربیت فرزند را ذکر می‌سازند. بخش کاربازان مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی ناحیه شهرستان با همبستگی ثبت اسناد حالت شهروندی زنهای شورای مراسا در جماعت‌های دهات شهرستان و بنجیکت کارهای فهماندهی را باید پیشگیری جداشوی عائله‌های جوان برده ایستاده‌ایم. در این همایش‌ها به اهالی فهمانده می‌شود که طبق تقاضای قانون‌های مملکت در جمهوری تاجیکستان تنها آن نکاح اعتراف کرده می‌شود که در مقامات دولتی ثبت اسناد حالت شهروندی به جا آورده شده است. جهت پیشگیری راه‌های بی اساس و بهانه‌ها پاشخوری عائله‌ها در همبستگی با کارمندان بخش ثبت اسناد حالت‌های شهروندی، سودیه‌ها و کارمندان اداره سود ناحیه نیز جهد و تلاش دارند. عریضه‌های نسبت پاشخوری عائله‌ها به اداره سود ناحیه وارد گردیده، نخست در جلسه داخلی مطرح گردیده و دعواگر مصلحت‌های مفید و مدت معین مهلت پیشنهاد می‌گردد. خرسندی بخش است که این چاره‌ها بیشتر به مستحکم شوی عائله‌های پاشخورده ایستاده مساعدت می‌نماید. قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند قبول کرده شده است و همچنین هر یک پدر و مادر را وظیفه‌دار نموده است که به واسطه در تعلیم و تربیت فرزندان خود اهمیت جدی دهند که سبب‌های به عائله تیار بودن یا نبودن آنها را در عائله‌داری باید مورد سنجش قرار داده به حیات مستقلانه جلب نمایند. مزبوط بابازاده از ناحیه شهرستان برای برنامه اخبار. тамошобинони азизу арҷуманд ин буд барномаи иттилооти ахбор. таъсият хонобод бошед.